салом аз боғи ботаникии шаҳри Душанбе ва умедворам ҳастем ки бо пешниҳоди ана ҳамин барнома метавонем табри шуморо кам мебошад ҳам хуштар гардонем. Дӯстони азиз, ман бояд таъкид кунам ки имрӯз рӯзи шашумини кори мо дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Бино ба гуфти коргардони мо имрӯз охирон рӯзи кории амон дар ана ҳамин макон ва охирон ҳамсӯҳбати мо, охирон мусоҳиби мо, охирон чеҳрае ки мо пайдо кардем аз ана ҳамин шаҳри зебоманзар ё шаҳри афсонавӣ, ина бошад Муборис Усмонов. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум Маҳмудхон. Сипоси бепоён, ман хурсанд ҳастам ки шумо даъвату таклифи моро рад накардед. Ташаккури зиёд. Чун ҳар вақта бисёр шод ҳастам ки мусоҳибаи мо баргузор гашта истодааст, зеро ки барномаҳои шумо воқеан ҳам як чизҳои ҷолиб мекунед, чизҳои нав мекунед ва бисёр вақт ин чизҳоро шахсан манам тамошо мекунам, барои ман писанд аст. Сипос. Ман хурсанд ки аз назари шумо мо дур нестем. Ташаккури зиёд. Сипоси бепоён. Хуб, давоми ин рӯзҳо бо чӣ коро машғул ҳастед? Чун моҳи Рамазон аст, аввалан табрик менамоем. Шуморо низ табрик мекунам. Айни замон асосан нигоҳ кунем, ман тайёрӣ омодагӣ дида истодам ба консерт, зеро ки мо як сафари ҳунарии калон дорем дар вилояти Суғд. Ин сафар оғоз мешавад махсусан аз шаҳри Душанбе. 20 май бори аввал ман консерти якаи худро баргузор карда истодам ва ҳамзамон муаррифии альбоми нав. Зиёда аз 10 таронаи нав омода кардем, ба ғайр аз он 10 таронае ки то инҷо интишор шуда буд ва билохира як альбоми мукаммал омода шуд ки мо 20 таронаро бо як шови консертии махсус барои нафароне ки эҷодиёти ман писанд аст нишон хоҳем дод. Сипос. Уман альбом номгузорӣ шуд ё? Альбом бале номгузорӣ шуд. Сипос ном дорад альбом. Сипос ба ки? Ба ҳама, ба зиндагӣ, ба шумо, ба дӯстон, ба наздикон, ба худо, барои ҳама чиз. Сипос ин бисёр калимаи муҳим дар зиндагӣ аст ва фикр мекунам ки бисёртар мо бояд ки барои якдигар сипос кунем. Асlan мақсади чунин номгузорӣ карданам дар он буд ки бояд ки мо аз ҳаёт, аз ҳар зиндагӣ сипосгузор бошем. Тарафдори вале ин идея асlan орзуи Исоев аст. Ман ташаккур мекунам барои чунин номи зебо, зеро ки мо бисёр фикр кардем ки чӣ ном гузорӣ кунем ва билохира ном мондем Сипос. Тарафдори фикри шумо ҳастам. Бояд мо ана ҳамин калимаро ҳамеша арзонӣ дорем. Бале. Хуб, харчҳои барномаҳои консертӣ шурӯъ шудан ё алон не? Бале, шурӯъ шудан, зеро ки худи омода кардани суруд ин як харҷи калом аст. Айни замон бисёр маблағ зиёд сарф шуда истодааст. Ман умед бар он мебандам ки он корҳое ки мо карда истодаем як самараи неки худро хоҳад дод. Умед карда истодаем. То кунун чанд миқдор аллакай харҷ шудан? Хело зиёд аст, рости гап. Барои гуфтанам ҳатто шарм медорам. Барои чӣ? Барои ин ки бисёр дар бораи чиз аллакай суҳбатам кардем ва намехоҳам ки гӯям, мегӯям ки тақрибан барои як суруд масалан MP3 ки мо мегӯем, ман бо оҳангсозони ҳам тоҷик кор мекунам ва асосан ҳам Ӯзбекистон аст. Тақрибан то ҳадди аққал $2-3 фақат барои MP3 беклип рафта истодааст. Нақшо чӣ гуна аст? Шояд ягон нафар ба ҳайси меҳмон дар барномаҳои консертиятон ширкат меварзанд аз чеҳраҳои шинохтаи кишвар? Аз чеҳраҳои шинохтаи кишвар масалан мо ду суруд дорем, ду дуэт бо Барон ва Мадина Ахназарова. Онҳо дар консерти ман иштирок мекунанд. Дигар ҳамаи намояндаҳои шоу-бизнеси Тоҷикистон махсусан дар консерти ки дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад, ҳама онҳо даъватӣ ҳастанд. Ба фикри ман шояд ки мо ҳатто билети чиптаи зиёд ҳам нафурӯшем, зеро ки ними толор аллакай аз намояндаҳои шоу-бизнес пур мешавад. Сарояндаҳои варзишгарону соҳибкорону дӯстони ману дигар. Ва фикр мекунам ин консерт, ин альбомам интишор кардан яке аз мақсадҳои асосии ман на ин ки ба даст овардани маблағ мебошад. Ин як рӯнамоӣ, як муаррифии кори ман аст ки ман фикр мекунам ки он меҳнате ки мо бо сифати баланд карда истодаем, инро бояд ки ҳамагон ҳис кунанд ва шояд ки дар оянда масалан ягон кешбекро интизор шавад. Вале айни замон мо ин чизро интизор нестем. фаҳмо. Бинандаи азиз, шояд баъзе аз онҳое ки моро алон тамошо карда истоданд аз як чи дар ҳайрат бошанд ки барои чи дар қафои ману Муборис рамзи меҳру муҳаббат, яъне дил ҳаст. Бисёр рамзи хуб. Бисёр рамзи хуб. Ман бо боварӣ гуфта метавонам ки Муборис Усмонов яке аз нафарое ки фақат бо муҳаббат бештар сару кор дорад, яъне ки бештари таронааш вобастагӣ дорад ба ин мавзӯъ.
бале кам кам имрӯз аз овози форами шумо ҳам баҳраманд шавем имконият ҳаст? мехонем бале чӣ ягон суруд иҷро кунам барои шумо? бале ман баъзе аз мусоҳибатонро дидам фақат суҳбат буд. маълиш кадом суруд барои шумо писанд аст? ман намедонам кадом суруд писанд бошад мехонем. чаро? маълиш бисёр асхобхестагӣ ҳастам бале мин биёед мехонем. дар байни мо қароре намо дар дилҳо баҳоре намо дар чашмон шароре намо роҳи мо аз ҳам шуд ҷудо дарҳоро ба рӯи ҳам бастем дилҳоро чӣ сода бишкастем бегона бо ҳам дигар ҳастем кори мо афсӯс шуд хато чаро аз ҳам ману ту хаста шудем чаро аз ғам ҳарду бишкаста шудем чаро мисли ду дари баста шудем ёр эй дилозор. аз бар кардани либосҳои зебо ва хушсифат барои мардон таровату ҳаловати нотакрор мебахшад. калонтарин мағозаи либосҳои мардонаи асл дар шаҳри хуҷанд аз навгониҳои баҳории худ хабар дода ба хотири эҳсоси рангин ва хушҳолии шумо беҳтарин намудҳои либосҳои мардонаро аз брендҳои машҳури туркӣ пешниҳод менамояд. лаззати табиати зебои баҳорро бо либосҳои босифати мағозаи асл таҷриба намоед. аслӣ будани либосҳоро мағозаи асл кафолат медиҳад. бизор ягон нафар аз ҳамдигар ҷудо нашаванд? бале ин мавзӯъ бисёр мавзӯъи мураккаб аст. барои чӣ мо мавзӯъро интихоб кардем? бисёр матни шахсан барои ман писанд аст. зеро ки мешавад ки ду дӯст дошта ду нафаре ки масалан якдигарро дӯст медоранд ҳатто оила ҳастанд замоне мебиёяд ки ягон мушкилӣ нест вале одамон аз якдигар хаста мешаванд. гӯё ки онҳо бисёр одамони наздик ҳастанд вале дар як марҳилаи дигар бошад чунон нафарони бегона ҳастанд. яъне ки чаро аз ҳам ману ту хаста шудем чаро мисли ду дари баста шудем. мисол ин як чизе аст ки масалан гӯё ки ягон чиз нашудааст танҳо одамон барои якдигар масалан чӣ гӯям якдигар дур шуданд вале аз як тарафи дигар наздик ҳастанд. бисёр як мавзӯе ки фикр мекунам дар ягон суруд набуд. барои чӣ мо аз якдигар хаста шудем? бисёр шавқовар. аз паҳн гардидани анҳамин таронаҳо шумо ҳам қонеъ ҳастед ба фикрам? бале ман рости гап шахсан худам умуман умедвор набудам ки ин чизро ягон нафар қабул мекунад ба таври ҷиддӣ. зеро ки вақте ки мо якум дуюм таронаро интишор мекардем бисёр нафарон чун нигоҳи ҷиддӣ надоштанд оиди ин масъала вале имрӯз тамоман нигоҳҳо дигар шудааст ва чӣ хеле ки шумо дида истодед просмотрҳо шунавоиш масалан дар ҳама ҷо мисол ин таронаҳоро бисёр гӯш карда истоди. барои ман бисёр писанд аст ки он коре ки ман карда истодаам ин бефоида нест ва ин шунавандаи худ тамошобини худро пайдо карда истодааст ки масалан ҳатто просмотрҳои ютуби манро гиред мисол агар муқоиса кунем бо бисёр сарояндаҳои соҳибкасбе ки солиёни сол кор карда истоданд ин чиз хеле баробар шудааст ва ҳатто зиёд шудааст ва ҳатто онҳоро гузарон то як андоза. бале ман гуфта метавонам ки бале ҳамхелам аст. хуб масалан ин чизе аст ки ин чиз ягон таъриф нест. ин чизе аст ки рақамҳо дар он ҷо нависта шудааст. шумо метавонед дароед тамошо кунед. тамом ягон гапи дигар лозим нест. дар байни гӯем ҳунармандони ҳирфаӣ овозхонаҳои ҳирфаӣ гӯем мешавад ҳолате ки барои суруд сароидан шумо шаҳр медоред аз овозна ҳамин гуна ҳолат мешавад? не ман шаҳр намедорам барое ки он чизе ки ман иҷро мекунам хуб сурудҳои худам аст. агар суруди ҳатто муаллифӣ набошад ман вайро пул дода харидагӣ ҳастам. яъне ки ягон нафар ягон суруде ки ман иҷро мекунам беиҷозати масалан ҳаст як ду таронае ки мо яке аз онҳо таронаи ишқ аст аз сарояндаи озарбойҷон Рубайл Азимов ва яке аз таронаҳои дигари мо аз сарояндаи машҳури Ӯзбекистон Шоҳрухон аст. яъне ки мо иҷозати муаллифиро гирифтаем. яъне ки ягон таронаро ман аз пеши худ гирифта нахондаам масалан мисли баъзе сарояндаҳо. барои ҳамин он чизе ки ҳаст иҷозат гирифтагӣ аст. ҳамаш қоидавӣ аст ва масалан иззати ҳурмати эҳтироми муаллифро мо ба ҷо овардем ва оиди оне ки ман мисол дар ягон ҷо хондам ман шаҳр намедорам. ман ҳатто дар як консерти зиндаам ки ба наздикӣ шуда буд мо дар он ҷо бо аҳли мусиқачиён иштирок карда будем ва дар консертам якчанд масалан ҳунарнамои зиндаам мешавад мо инро ворид кардем.
همین سامانه اینستاگرام شما رو پیش از آرستانی مصاحبه خیلی از نظر گذرانیدم. ندیدم یگان عکسی که عکسی پدرتون، مادرتون یا پیوندان شما. من روزی گپ فکر میکنم که مثلا اویلا این چیزی بسیار نازک است. مخصوصا بعضی نفران سوال میکنن که برای چه همسری شما هم نیست یا این نیست و این نیست. من فکر میکنم که جایگاه مخصوص دارد و این جایگاهش در دل است و برای همین من فکر میکنم که نمایش دادن خوشبختی خود، نمایش دادن اویلای خود، این کاری با فکر شخصی من بسیار نفر میتواند که با من مثلا هم فکر نباشند در این چیز. نه که فکر شخصی من همین است که این چیزی است که باید که با نمایش عامه نباشد. نادرست است نمایش دادن این چیز. از نظری عامه دور باشد. بله، چقدر دور باشد همین قدر نقل به فکر من. زیرا که آدمان برای دانستن اویلای منو، پدر و مادری منو یا همسری من نمیدارند، برای آن میدارند با صفحه من که یگان ایجاداتی من پسند از برنامه‌ام رو تماشا میکنن یا سرود رو گوش میکنن، اصلا برای من میدارند با فکر شخصی من. خب آگاه هستم که همسری شما هم در کسبی منو شما بودن پیش از برپای اویلاتون. خب پیش از برپای اویلا شما شرطهای خود رو گذاشتید که تمام صحنه تمام، اکران تمام، نه از کامera تمام. من راستی گپ بسیار انسانی چیزی هم آزاد فکر میباشم و فکر میکنم که هر یک انسان باید آزادی مکمل داشته باشد. راستی گپ رو بگم عموما یگان نمودی گذاشتن مثلا محدودیت نبود و همسرم خودش چون قرار برآورد که گفت که من باید که اساساً با اویلا وقتی زیادی خود رو بخشم و کار کردن نمیخوام. حتی زمانی بود یک نیم سال پیش من گفتم که اگر خواهی بیا کار کن، مثلا در رادیو میتونی کار کنی یا در تلویزیون رو کار کن. او خودش علاقه نمیخواد برای همین. لیکن اگر وای خواهد من فکر رو بسیار خوب قبول میکنم و زیدم نیست. تو یک اندازه دستگیری میکنه. بله. و من خرج سالانه شما چند مقدار تخمینا خرج عمومی رو من در نظر سالانه یا ماهانه برای همگان شغل شما لباس میخرید، ترانه میخرید، دیگر کارو در عموم تخمینا من گفته نمیتونم این چیز رو، ولی در اون میگم که مثلا کار کردن من از خرج من کمتر است. خرج بزرگتر است از اونی که با کار میکنم. برای همین بعد از سرآینده شدم بازم یک بودجتی پیدا شد، یک صحیفه خرجم پیدا شد که بسیار صحیفه خرجی بی بازگشت است. برای همین وقتی که من یک کار رو با آغاز کردم من میخوام که اون رو تو با جای معین شدهش رسونم و برای همین که وقتی که سر کردیم باید تأخیر بریم، دیگر علاج نیست. در نیمه رو نماند. نه ما تأخیر میبریم این چیز رو و خدا خواهد کارایی میکنیم که امید برام میبندم که فرق کننده باشد و مثلا برای آدمون شوق‌آور باشد. الان چند تجارت دارید؟ تجارت؟ مغازه لباس هست و این هم اکو تجارت‌های نیست که بگیم که تجارت بسیار کلان باشد. برندگی باز با حیثی دیرکتر در رادیو کار میکنم. باز از اینستاگرام، یوتیوب کم و بیش باز از آنجا هم میگذره. درآمدهای مالیوی. بله. پیش از نوشتن سناریو هر یگان وای دیگر من انسان بیکار نمیمونه درمون. همیشه در حرکت. بله من یک 48 فونکسیون رو اجرا میکنم و 48 کار دارم بکنم. برای همین بسیار دشوارم است بعضی وقت، ولی امروز روز یکشنبه که است خوب کردیم. خب سلامت باشید. من با باوری گفتم میتوانم که الان بازم پزمان شده همون نفرایی که ما رو تماشا کرده ایستادن ترانه نوبتی شما رو بازم دیگر ترانه پیشنهاد کنید. همون ترانه‌ای که قریب 3 میلیون از نظر گذرونی به دست آورد با مدینه نظر میخونیم بیاید فرق نداره. دلم اگر بیشکستی میایی باز همه زی پیش من با ساز و راز در با دل هزاران بهانه داری دوباره میخوای شوی با دل هم آواز جایی تو در دلی زارم افسوس خالی است لحظه به لحظه های من خواب و خیالی است کسی بپرسد اگر زی حالم حال دلم را بگویم دور و حالی است دوست نداری چرا زنگم میزنی پیشی هر کس چی میگویی از منی دل ندارد مدار این جدایی
کاش بیایی دوست نداری چرا زنگم میزنی پیشی هر کس چی میگویی از منی دل ندارد مدار این جدایی کاش بیایی نن نن دن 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 دن. سپاس. اومد برای همین پهن شده رفتنی ترانه‌هایتان چند فایز همین چهره شما سبب شد؟ من فکر کنم 90%. 90%. شاید با فکری من هم خیلی است زیرا که همچون راوی میشناختم از همین لیست شد همین چیز هم سبب شد که مثلا ترانه هایی که من اجرا کردم اونو یک باره مثلا شهرت پیدا کردن و مثلا پراسماتر زیاد گرفتن و آدمان گوش میکردن و مثلا حتی در چهاربینی هم ما برآمد کرده شدیم در توی هم برآمد کرده شدیم مثلا این چیز علاقه روندی قبول کنی آغاز شده است و این روند هم بسیار خوب. من انتظار ندارم. من فکر کردم شاید 2-3 سال دیگر ما باید کار کنیم ولی ما در مدت 9 ماه با چنین نتیجه نایل شدیم که عموما غیر انتظار بود. با فکر من شاید یکی از سبباش هم در آن بود و یکی از سبباش با فکر من محمود خان در این است که من کوشش کردم که بسیار با صفت کار کنم بسیار با نفرانی واقعا مشهور نفرانی مشهور از کدام لحاظ من سرانده ها رو در نظر دارم. من آرانژировщикم آهنگسازان مثلا آهنگساز یک دورانی رحمتزاد یکی از آهنگسازان بهترین تاجیکستان هستم دورانی رحمتزاد مثلا میلیون ها ترانه های نگینه مانکولومینه ترانه دیگر نفر ولی نه هر یک سرانده میتونه که با اون نفر کار کنه زیرا که اون نفر هم مثلا یک گنرال معینی زیاد دارن سامیلیوز مثلا جسور با دالباев که در ازبکستان است شعباز نصیرجانов که برای همه سرانده های مثلا پیش جمهوری ازبکستان آهنگ میسازد آهنگسازی مشهور مثلا برای موسی ریزایeva اولوغبек رحمتاللویев شاهزاده قریب حتی با یلدوز عثمانова آخر یک ترانه هم انتشار کرده بودند به نزدیکی برآمده. من فکر میکنم که شاید یکی از سبباش هم در این هم باشد که مثلا اون چیزی که ما پیشنهاد کردیم صفتی خوب داشت و واقعا نفرانی کار کرده بودند که در میدان موسیقی در عالم شو بیزنس بسیار تجربه کلانی کاری داشتند و یکی از اونها با آرزوی صوفی که همه شعرهای من رو می‌نویسند با من بهترین شاعر بهترین واقعا نفری هستند که بسیار حس میکنن مثلا دل موسیقی رو و میدونن که چگونه متن نویسیم که باید که این چیز مثلا دوست نداری چرا زنگم میزنی یا اینکه چرا از همه شعرهای آرزوی صوفی است. کی شاعری خویش رو عوض میکنید؟ حداقل یک سرود باشد هم از دیگر شاعران میگیرید یا یگان شرطنامه است با آرزوی صوفی؟ عموما خیلی نشده است همه شعرهای من از آرزوی صوفی عزیزم همش برای بغیر از اونی که آرزوی صوفی عموما یکی از نفرانی بودن که بسیار باور کردن وقتی که ما در دوره میدونید کرونا ویروس وقتی که پاندمی بود حتی مثلا بسیار نفران در خانه میشتن ما می اومدیم یکی از نفرانی بودن که برای من باور کردن گفتن که تو کاری رو میکنی که من 100% باوری دارم من در تو هم چیز رو میبینم که این چیز بسیار میتواند که موفق شود ولی که بسیار کمک هم کردن بسیار کمک برادرانه بود. سپاس. تو یک اندازه شما رو بیدار کردن. بله. خب ایجادیات کدام هنرمندان ما نمیگوییم که آوازخوان باشد نوازنده باشد اکتور باشد عموما از هنرمندان تاجیک ایجادیات کدامشون بیشتر شما رو بیدار میکنن؟ قریب که همه و من نمیتونم که این زمان جدا کنم برای اینکه یک برنامه بود من در اونجا جدا کرده بودم که برای من این نفر پسند است بعدا چند نفر دیگر راستیگه خفه شدن از همین لحاظ من فکر میکنم که من دیگر این چیز رو نمیگم که کی پسند است کی نه برای من راستش رو میگم زیرا که طبعی آدمان هم نازک شده است و وقتی که تو ترانه این نفر رو گوش نمیکنی و تو مجبور گویی که من گوش میکنم من اگر 46 ترانه تاجیک رو خودی حاضر نامبر کنم این برنامه تمام میشه دوستان عزیز. برای من دیگر یگان نفر رو جدا نمیکنم برای من همه پسند است همه بهترین است همه رو احترام میکنم. تمام. سپاس. برای که پوزیسیون ها نو شد اندیشه ها نو شدن برای من خفه میشن من نمیدونم از کدام دست هر یک آدم فکر داره فکر آدم رو خوب قبول کردن لازمه. اگر مثلا من ترانه یگان نفر رو گوش نکنم این معنی اون ندارد که من نفر رو احترام نمیکنم. من احترام میکنم ولی متاسفانه من سرودی شما رو گوش نمیکنم برای این بخشش از گناه هم گذاره. باز خب
барои ҳамагон ҳам аён аст ки шумо дар баробари дигар корҳо дар филмҳо ҳам нақш офарида истодаед. бале ман нигоҳ кунем ин чиз барои ман бисёр писандомада истодааст ва якчанд лоиҳаҳои дигари ҳозир калонам омодагӣ дида истодаем ки ман дар он ҷо масалан нақши асосӣ дорам. якчанд филма мо аллакай ба навор гирифтем, мутаассифона ин филмҳо интишор нашуданд. яке аз онҳо ҳамроҳи Суғдсинамо буд. боз як студияи дигар ки онҳо мехоҳанд ки ин филмҳо дар фестивалҳо иштирок кунанд ва прокати калонро дар намоиш дар кинотеатрҳо гиранд ва баъдан интишор кунанд. аллакай баъзе филмҳое ки ман дар он ҷо яъне ки нақш офаридам 2 сол гузаштааст, онҳо интишор нашуда истоданд. яке аз филмҳое ки ба наздикӣ интишор шуд, ин филми бисёрсерагӣ буд, Ишқ Пул Душанбе. бале бисёр сериали хуб. ман сипос мегӯям барои Набиҷон ки маро даъват кард ва гуфт ки ту нақши худатро бозӣ мекунӣ, яъне ки ягон нақши мо ягон чиз фикр намекунем, ягон чиз чӣ гӯям ягон чиз сохтакорӣ намекунем, ту худатро бозӣ мекунӣ чӣ гунае ки ҳаст. тамом, ягон чиз дар кор не. бисёр барои ман писанд омад ва фикр мекунам ки барои мардумам ин чиз писанд омад, зеро ки ин нақше буд ки ягон нақши офаридаи сценария нест ва шахсан худамро бозӣ кардам. иштироки шумо дар он филм ройгон сурат мегирад ё ин ки ройгон сурат намегирад, дар он нигоҳ кунем, вале ки ман маблағ намегирам. барои чӣ? барои ки мехоҳам ки умуман ҳамин корҳое ки Набиҷон мекунад онҳо рушд кунад. масалан он маблағи барои ман дода метавонад бигзор ба ягон чиз дигар, ба ягон харидани техника ё ба ягон кори дигар истифода барад, барои ман хубтар мекунад. яъне шумо саҳматонро гузошта истодед барои он ки ана ҳамон гурӯҳ рушд кунад. бале ман мехоҳам ки рушд кунад, вале ки чунин филмномаҳо, масалан чунин филмҳои бисёрсерагӣ зиёд шаванд, ҳамқадар контент бисёр мешавад, ҳамқадар тамошобин зиёд мешавад ва ҳамқадар масалан чизҳои русӣ ё дигарро одамон тамошо намекунанд, ё туркиро масалан чӣ гуна тамошо мекунанд, тоҷикиро тамошо мекунанд. имрӯз бовар кунед 99.9% эҷодкорон аз шумо дар ҳайрат ҳастанд ки чӣ гуна охир чӣ кор карда истодааст, намедонам ягон навъи дору истеъмол карда истодааст, ягон доруи муваффақият бошад. агар мо дар умум карда гӯем, аз назари шумо ҳамин чӣ боис карда истодааст? ман худамам масалан мисли шумо бехабар. масалан ман гуфта метавонам ки масалан мо интизор набудем ки ба ҳайси сароянда умуман қабул мекунем, вале имрӯз ба тӯҳо меравам баробари дигар сарояндаҳо. масалан на танҳо може шояд барои баъзе нафарон чиз писанд набошад, ман чизрам хуб қабул мекунам, вале дӯстони азиз ман як чиз мегӯям ки биёед ҳама вақт бо чашми нек ба якдигар нигоҳ кунем, биёед кӯшиш кунем ки якдигарро дастгирӣ кунем, зеро ки навгонӣ кам аст дар олами мусиқӣ ҳам, дар дигар ваёям масалан кам аст. барои ҳамин биёед кӯшиш мекунем якдигарро дастгирӣ кунем. дар дил хо маврид, ҳатто як сухани хуб дар Инстаграм метавонад ки бисёр шахсро рӯбаланд кунад. барои ҳамин фикр мекунам ки ин ҳатто оғози кори ман аст ва барои ҳамин бисёр чизҳои хуб, бисёр чизҳои нав, бисёр корҳоро ки мо ба анҷом расондаем, як багажи калон, бағоҷи калони эҷодӣ тайёр аст ва имсол бошад мо боз як бори дигар кӯшиш мекунем ки то охири сол бо тамоми қувва кор кунем ва як бор дигар нишон диҳем ки ягон коре нест ки нашавад, ҳамаш мешавад. бояд ҳаракат кард. бале бояд ҳаракат кард, кӯшиш, меҳнат, хоҳиш, завқ. агар шуморо имрӯз ба тӯй даъват кунанд, барои табрикот нем, барои 3 соат ҳунарнамоии шумо барандагӣ не сарояндагӣ, барандагӣ аллакай медонем ки шумо меравед, барои сарояндагӣ даъват кунанд шумо омода ҳастед? 3 соат дар 3 соат намебарам, барои ки ман барои 3 соат таронаҳои муаллифӣ надорам. агар рафта масалан ҳамун сурудои туёнае ки ҳама мехонанд вайро хондан бошад, ман 3 соат гузаронда метавонам. асосан ман табрикот мехонам 40 минут 1 соат кифоя аст, ҳамин сурудои худамро. сурудои дигар нафарро намехонед? не чунин вай нест, фақат сурудои худамро мехонам то 1 соат табрикотӣ дар тӯй. тамом. хуб, барои ана ҳамон ҷавон бовар кунед, дар тоҷикистони мо хеле зиёд ҳастанд ҷавононе ки намедонам онҳоро тамбал гӯем, тарсончак гӯем. ҷавонон бисёр ҳастанд ва ҳар гуна ҳастанд. ман фикр мекунам ки ҳар як инсон бояд ки ҳамин дар як марҳилаи муайяни зиндагии худ бояд ҳис кунад ки барои чӣ лозим аст. агар шумо он бахти худро қабида тавонистед, он гоҳ ҳамааш рост мешавад. ман мегӯям ки ман ҳар як имкониятро истода мебурдам. ман дилхоҳ ман бисёр корҳоро ба анҷом расондам ки масалан
лекин ягон кори ман аз ягон корам шарм намедорам барои чӣ барои ки ҳар як коре ки мекардам барои ман таҷриба буд барои ман омӯзиш буд ва кӯшиш кунед ки ҳамин танбалӣ ё масалан махсусан ҳамин кореро кунед ки бароишон писанд аст ман фикр мекунам он гоҳ ягон чиз монеа намешавад бешубҳа кор бояд хосияти нек дошта бошад дӯстони азиз муҳим яки коре кунед ки ба ягон каси дигар халал нарасонад. волидайнатон дар ашт ҳастанд то кунун? бале агар иштибоҳ дар накунам. ашт зиндагӣ мекунам. Падарам аз онҷо мебошам. Ман дар ашт таваллуд нашудам, дар Кӯлоб таваллуд шудам, дар шаҳри Кӯлоб, вале мо асосан мактабро дар ашт хондем, як қисми мактаб дар Кӯлоб, як қисми дар ашт. Вале асосан масалан манам дар ашт дар шаҳраки Шайдон ба воя расидам. ин зодгоҳи падарам аст. Модарам аз шаҳри Кӯлоб, аз он вақт Московский район мегуфтанд, ман Маҳамадонӣ, яъне ки ин ҷониб, зеро ки асосан волидайни модарам аз ин тараф аст, аз Хатлон. пурсидан мехостам ки чаро то кунун онҳоро ба пойтахт наовардед? ман медонам ки барои шумо харидани як хона дар пойтахт муаммо нест. муаммо набудан дар гап дар он нест. Вақте ки масалан одамон синни солашон камтар калон мешавад, онҳо як чигам як муҳити ором мехоҳанд. чунин пешниҳод буд ки онҳо биёянд, вале гуфтанд ки барои мо писанд аст дар он ҷо зиндагӣ кардан. аллакай мегӯянд ҳама ёр шинос хештабор дигару дигар масалан кор онҳо одат карданд ба ҳамон муҳит. бале барои онҳо писанд аст. хуб дар рӯйхати пинҳонии шумо боз киё ҳастанд ки мехоҳед бо онҳо тарона пешниҳод кунед? ба ин замон ягон нафар нест ва ягон нафарам шавад, шояд ки фикр мекунам ки аз хориҷа мешавад. ин навбат аз сарояндаи тоҷик ин замон ягон нақша надорем ки бо ягон нафар дуэт кунем. мисол оварда метавонед киҳо бошанд? ҳоло намедонам гапи рост, вале мо боз ягон таронаи муайяни бигем ки таронаи пайдо кунем ки бисёр барои ман писанд меояд. мо ҳатман бо яке аз сарояндаҳои Ӯзбекистон ягон таронаи дувоза иҷро мекунем. ҳам хел ният ҳаст, нақша ҳаст. ҳам бо забони тоҷикӣ ва ӯзбекӣ? асосан бо забони тоҷикӣ. асосан бо забони тоҷикӣ. шумо забони ӯзбекиро ҳам медонед? мутаассифона не намедонам ва шояд кам мефаҳмам, вале намедонам рости ва кӯшишам накардам ки ёд гирам рости гап. фаҳмо. шумо бисёр хуб медонед. бале каму беш огаҳ ҳастем. беш не 100%. медонед баъзан нафарон онҳое ки ба тӯи маъракаҳо хабар мекунанд ҳунармандонро чега бо забони ӯзбекӣ ҳарф зан мегӯяд. не ман бо дигар мавзӯъ мехостам ҳарф занам. медонед баъзан нафарон вақте ки ба тӯи даъват мекунанд фалон сароянда ё фалон нафар гонорар мегӯянд арзиши ҳунарнамояш, вай чӣ кор мекунад ки дар давоми 3 соат ин қадар маблағ мегиранд мегӯяд? шумо чӣ мегӯед ба ҳамин андешо? ман пули калон намегирам мисли бисёр сарояндаҳо. мисол гонорари ман 30-40 ҳазор сомон нест ки барои он каси чиз ягон чизи ғайриоддӣ бошад. гонорари мо дар ҳудуди масалан як чизи муайян аст. чугам бисёр кам аст. агар муқоиса кунем бо нафароне ки бигӯем ки дар 40 минут 40 ҳазор сомон ё 30 ҳазор сомон мегиранд, бисёр кам аст. гонорари ман чунин зиёд нест. барои ин чиз ман ҳеҷ гуфта наметавонам. шояд ки бисёр бошад, шояд ки кам бошад, вале ман як чизро мегӯям ки барои сарояндаҳоям душвор аст. онҳо масалан харҷи калон дорад. он пуле ки онҳо ба даст мебиёранд, вай ҳамаш масалан 30 ҳазор сомон ё 40 ҳазор сомоне ки мегиранд, барои ҳамаш барои худашон нест. мусиқачиён, клипи нав, сурди нав, вай нав, ин ҳамаш харҷ аст. вале як чиз дигарро фаромӯш накунем ки на ҳар як сароянда метавонад ки машҳур шавад ки ӯро бо ҳамин нарх даъват кунанд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки нафаре ки бо 30-40 ҳазор сомон даъват мекунанд, масалан чунин сароянда он нафарони муваффақ ҳастанд. ҳар кас ба ин мартаба расида наметавонад. ман танҳо ин чизро аҳсан мегӯяму бисёр хуб қабул мекунам. яъне кори онҳо дуруст аст, нархгузории онҳо дуруст аст. нархгузориашон нем шояд онҳо коре карданд ки бо чунин нарх одамон онҳоро даъват мекунанд ва даъват кардан мехоҳанд ва бо розигӣ пулро медиҳанд. ин муҳим аст. чанд фоизи машҳурии шумо аллакай рӯи кор омадааст ва чанд фоизи дигараш ҳоло дар пеш аст? ман дар яке аз мусоҳибаҳои худ ки вақте ки дар шаҳри шумо ба шумо мусоҳиба дода будам, дар барномаи шумо як рӯз як шахс ман гуфта будам ки то ин ҷониб ман шояд қобилиятҳои худро дар 10% истифода бурдам. дар ёдатон бошад. ҳанӯзам 10% ё ин ки як 13-14 гардид ҳар яқа? не шояд ки як 20% шуд аллакай.
боз 80% дигар мондааст ва ҳар соле ки мо барнома мекунем ман кӯшиш мекунам ки 10% ё 15% зиёд кунам ва билохира ки 100% шуд муардом мешинем бисёр аллакай пир мешавем ва баъдан мегӯем ки акнун 100% шуд мурдан мумкин аст иҷозат барои мурдан ҳамин тавр сипос ман фикр мекунам ки бо пешниҳоди баъзе саволҳо ё дар умум шуморо хаста накардем. не умуман бисёр суҳбат ҷолиб буд ман кӯшиш кардам ки чӣ гӯям бисёр шаффоф ба саволҳои шумо ҷавоб диҳам ягон сохтакорӣ накунам. ташаккур барои шумо барои чунин мусоҳибаи хуб барои операторе ки кор мекунанд паси кадр барое ки вақт ҷудо кардед барое ки омадед барои ҳамаи тамошобинон ки азизон моро тамошо карда истоданд хоҳиро дорам ки бигзор доимо хушбахт бошед доимо худро бароҳат ҳис кунед зеро бароҳат будан аз ҳама чизи муҳим аст дар зиндагӣ ва бисёртар барои нафароне ки дар зиндагии шумо ягон нақши худро доранд барои онҳо бисёртар сипос гӯед. сипос барои шумо сипос барои тамошобинон. барои шумо ташаккур. бинандаҳои азизу арҷуманд ҳамон нафарое ки чашматон аз он тарафи экран ба ин тарафи экран яъне чашматон сӯи мо аст мо ба мисли мувори усмонов ба шумо сипос мегӯем хурсанд ҳастем ки моро танҳо нагузоштед моро ҳамраҳӣ кардед. бинандаҳои азиз чун дар боло қайд карда гузаштам имрӯз рӯзи охирини кори мо дар пойтахт аст ва барномаҳои дигарамонро боз ҳам чун ҳамешагӣ аз Хуҷанди Бостонӣ манзури шумо мегардонем. ба шумо раҳмати калон. Ташаккур Маҳмудхон барои шумо. Сипос бепоян.